Ассалому алайкум, дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем. Мошинҳо мошинҳои хубе барои ҳай кардан тайёр ҳастанд, нархҳошон сар мешаванд аз 6000 сомонӣ, ки пешкаштон мекунем, бародарон. Хоб, видеонавори моро, бародарон, бошад, то охираш тамошо кунем ва ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментарий нависем, ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар коре. Мо дар видеои оянда мошини гуфтагитонро ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Хоб, агар шумо мошини фурӯшӣ дошта бошед, ки хона, замин, квартира барои фурӯхтан, барои реклама кардан, метавонед, ки дар номерои имо ватсап рӯй кунем, мо дар видеои оянда реклама мегузорем. Хоб, курси ивза бошад 1000 рубл, баробар аст ба 156 сомонӣ. Агар имконият бошад, видеонавори моро дар ватсап имотон поделиться кунед. Мо бошад наворро сар мекунем, то охираш тамошо кунед. Рафтем. Якум мошини фурӯшии имрӯза. Хоб, якум мошини фурӯшӣ аст, дӯстони азиз, Opel Astra F, ки дар кузови хэтчбек аст, соли барояшаш бошад 1996 соле, ки сӯзишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад, объём мотораш 1,6 литри простой, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Хоб, ходовойш 100% мотор кардаги аст, дӯстони азиз, аккумулятори нав дорад, ҳуҷҷатҳош то моҳи феврали 2022 аст, дӯстони азиз. Хоб, мошини ягон камбуда, чорта балои нав, чорта диска, 100% мегирен, ҳай мекунен. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, фурӯхта мешавад бо нархи 22 000 сомонӣ, ки боз ҳам савдо мешавад дар назди мошин. Вариантҳои алишиам ҳастанд, ки метавонед вариантҳои худтона пешниҳод кунед. Рақамҳошон дар поёни видео, маълумоти бештар ва 100%-аш аз худашон мегиред, марҳамат. Хоб, агар шумо, бардорам, хеле мошини фурӯшӣ дошта бошед, ки хона, замин, квартира, хона реклама кардан, дар номерои имо ватсап рӯй кунед, мо дар видеои оянда реклама мемонем. Чӣ мошине ки ба шумо дар кора, дар комментария нависед, мо албатта пешкаштон мегардонем. Мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Хоб, дуюм мошини фурӯшӣ, пардон, аста Opel Vectra B аста, яъне ки Opel дути, соли бардошташ бошад 1996 соле, ки сӯзишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад, объём мотораш 1,6 литра, коробкаш механикаи, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, цвети родной сафед, чорта балони миёна, чорта диска дорад, ходовойша миёна аст, дӯстони азиз, нашод ҳуҷҷат и дига ягон маълумот неста. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, фурӯхта мешавад бо нархи 27 000 сомонӣ, ки боз ҳам савдо мешавад, яъне ки муомилаи хуб дорад, кадоми харидори аниқ бошад. Рақамҳошон дар поёни видео ҳастанд, ки метавонед маълумоти бештар ва 100%-аш аз худашон гирен, марҳамат. Мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Хоб, мошини навбатии мо, дӯстони азиз, Mercedes Benz C классае, ки яъне ки сечка, соли бардошташ бошад 1995 солае, ки сӯзишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад, объём мотораш 1,8 литра, коробкаш автомата, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, салонаш тоза, дӯстон, яъне ки коробкаи мошин ҳамаш 100%, чорта балони миёна, чорта диска, мошина мега 100%, фақат мегири, ҳай мекунӣ, нашод ҳуҷҷат дига ягон маълумот неста, хай ай худашон мегирен. Хоб, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, фурӯхта мешавад бо нархи 35 000 сомонӣ, ки бозам савдо мешавад дар назди мошин. Хоб, рақамҳошон дар поёни видео аст, кадомтон агар дар кор бошад, ина метавонед, ки дигар маълумоти пурраша аз худашон гирен. Хоб, агар шумо ҳам хеле мошинои фурӯшӣ арзонак дошта бошед, ки дигар хеле, ки хона, замин, квартира, дар мо дар номерои имо ватсап рӯй кунед, мо дар видеои оянда, дӯстон, реклама мегузорем. Чорум мошини фурӯшӣ. Хоб, чорум мошини фурӯшӣ аст, бародарон, Daewoo Nexia ҳастае, ки соли бардошташ бошад 1994 солае, ки сӯзишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад, объём мотораш 1,6 литра, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Соҳибаш гуфтагӣ, беҳуда занг назан, мошин 100%, бин, ҳай кунен, равин гуфтагӣ, яъне ки нархаш срочно арзон. Бародарони азиз, ҳозир мошин дар шаҳри Душанбе, нархаш 9000 сомоние, ки кадоми харидоре бо гап мезанем гуфтагӣ. Хоб, агар мошина нафурӯхта бошад, шумо метавонед, ки қатишон занг занед ё гап занед, мошина харед, марҳамат. Рақамҳошон дар поёни видео, фақат одамони харидори аниқ гуфтагӣ занг занам, беҳуда занг назанам гуфтагӣ, хоҳиш кардага, марҳамат. Рақамҳошон ҳаст, дигар маълумоти пурра аз худашон. Мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Хоб, панҷум мошини фурӯшии навбатии мо, дӯстони азиз, Toyota Corolla ҳастае, ки соли барояшаш 2006 солае, ки сӯзишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад, объём мотораш 1,8 литра, коробкаш автомата, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, чорта балони нав, чорта электропакет, кондитсионер, мошин ҳама ҷош кор мекунад, дӯстони азиз. Хай, дигар маълумоти пурраш аз худашон мегирем. Мошин ягон ҷош пусидагӣ надорад, гуфтагӣ, ҳуҷҷатҳошам ҳастанд, нав кардагиян. Мошин умуман масъала намехӯра, масъала дуд намекунад гуфтагиай. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, фурӯхта мешавад бо нархи 51 900 сомонӣ, ки бозам савдо мешавад. Марҳамат, рақамҳошон дар поёни видео, маълумоти бештар аз худашон. Лайкотона, дӯстони азиз, монед, видеонавори моро поделиться кунед. Чӣ мошине ки ба шумо дар кора, то чанд сола, то кадом сола, дар комментария нависед, мо пешкаштон мегардонем. Мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Хоб, шашум мошини фурӯшӣ ҳастад, дӯстони азиз, Opel Astra J ҳастад, ки соли барояшаш бошад 1999 сола, ки сӯзишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад. Объём мотораш 1,6 литра, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, чорта балои нав, чорта диска. Мошин 100% гуфтага, фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ, дигар маълумот нест, бардони азиз, аз худашон мегирен. Хоб, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, фурӯхта мешавад бо нархи 31 000 сомонӣ, ки бозам савдо мешавад. Мошин беҳад бад арзона, намедонам ба кадом сабаб. Кадомтон агар харидор бошед, рақамҳошон ҳаста, метавонед дигар маълумотша гиред ва вариантҳои алишам ҳаста, фақат бо Мерседес кати гуфтага соҳибшон. На, рақамҳошон ҳаста, бародарон, кадомтон агар алиш мекунед, мехаред, дигар маълумоти пурраша аз худашон гиред. Марҳамат, мо бошад навора давом медиҳем. Мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Хоб, ҳафтум мошини фурӯшӣ дорем, дӯстони азиз, ки Хундай Starex ҳаста, яъне ки мошини мусофиркаш. Соли барояшаш бошад 2000, сӯзишвори дизели, объём мотори 2 литр, коробка механика. Мошин дар ҳолати хуб техникӣ қарор рафтага соҳибшон. Мошин бо вариантҳои алишам дора гуфтага, бо мошинои майда кати ҳуҷҷатҳои солонааш дора гуфтага. Мошин ягонаш кафидагӣ неста, мошин дар ҳолати хуби техника. Дигар маълумотша бо телефон мефаҳмонам гуфтага соҳибшон. Чорта балони миёна, чорта диска, ходовой ҳастай. Хоб, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Истаравшан, фурӯхта мешавад бо нархи 17 000 сомонӣ. Дӯстони азиз, бо арзонам мекунем гуфтагиай. Мошин беҳади баъд арзоне, ман намедонам ба кадом сабаб бошад, дӯстони азиз, яъне ки 2000 сола 17 000 сомон мега соҳибшон. Марҳамат, рақамҳошон ҳаста, метавонем ки дигар маълумотро аз худашон гирем. Мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Хоб, ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ, бардон, Дайво Тико ҳастае, ки соли барояшаш 1993 сола, сӯзишвориш бензини холия, объём мотораш 0,8 литра, коробкаш механикаи. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мотор, коробка ҳамаш 100% мега, ходовой дорад, чорта балони миёна, калпак. Мошин 100% мега, срочно сум дар кора, ба ҳамин хотир мефурӯшем. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, фурӯхта мешавад бо нархи 7000 сомонӣ, ки бозам савдо мешавад, дар назди мошин гуфтагиай. Беҳуда занг назананд, кадоме ки харидора биёд, дар пеши капот савдо мекунем гуфтагаи соҳибшон. Марҳамат, одамоне ки харидоро бошанд, рақамҳошон ҳаста, метавонед дигар маълумотша гирен. Агар шумо хали мошинои фурӯшӣ дошта бошед, ки хона, замин, квартира хоҳед реклама кардан, дар номерои имо, ватсап рӯй кунед, дӯстон, дар видеои оянда реклама мегузорем. Мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Хоб, наҳум мошини фурӯшии навбатии мо, дӯстон, ҳастад Дайво Леганза, яке чи хеле бародарон хоҳиш карда буданд, ки монем. Хоб, дар кузови хэтчбека, дӯстон, соли барояшаш бошад 1999 сола, сӯзишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад. Хоб, объём мотораш 6 литра, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад, чорта балои нав, чорта диска, як сола ҳуҷҷат дорад, моторша нав кардагӣ мега, 100%. Нашод тонировкаш ягон маълумот нест, дӯстон, аз худашон мегирен. Хоб, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, фурӯхта мешавад бо нархи 19 000 сомонӣ, ки бозам савдо мешавад, дар назди капот. Хоб, рақамҳошон дар поёни видео ҳаст. Агар шумо харидор бошед, метавонед ки дигар маълумоти пурраша аз худашон гирен. Хоҳиш мекунем, ки видеонавори моро дар видео дар имотон поделиться кунед, лайкотон монед ва чӣ мошине ки дар кора нависед, мемонед. Мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Хоб, даҳум мошини фурӯшӣ ҳастад, дӯстони азиз, ВАЗ 2107 ҳастае, ки соли барояшаш 2002 солае, ки сӯзишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад. Объём мотораш 6 литра, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мега соҳибшон, чорта балони миёна, чорта дискаи худаш. Ҳамин пеши капоташ камтарак дар назарам пӯшидагӣ дорад, бародараз, ин камбуде. Хай, мошина бинай, пеш бинем гуфтага, бо савдо мекунем, ай телефон кати савдо намешавад. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 6800 сомоние, ки боз савдо мешавад, дар назди капот. Хоб, рақамҳошон дар поёни видео ҳастад, дӯстони азиз, кадомтон агар харидоро бошед. Соли 2002, нархаш беҳад бад арзон. Агар ки гирен, хайнам капота мегирен, худтон айсар соз мекунен, яъне ки нархаш беҳад бад арзон. Марҳамат, хай, дигар маълумоти пурраша аз худашон гиред. Марҳамат. 11 мошини фурӯшӣ. Хоб, 11 мошини фурӯшии навбатӣ, бардони азиз, Opel Astra F, ки дар кузови хэтчбека, цвети сиёҳ, полный ход, молодёжный кардаги ҳастай. Соли бардошташ бошад 1997 солае, ки сӯзишвориаш бензин, газ дорад, кор мекунад. Объём мотораш 1,6 литри простой аст, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, чорта баллони миёна, чорта диска, ходовой ҳамаш 100%. Мега, срочно мефурӯшем. Хоб, маълумоти пурраша, дӯстон, бо телефон метиҳам, гуфтага. Нашуд ҳуҷҷат, дига ходовой ягон маълумоти аниқ нестай. Хоб, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, фурӯхта мешавад бо нархи 27 ҳазор сомонӣ, ки боз ҳам савдо мешавад, гуфтага соҳиб, яъне ки муомилаи хуб мекунем, гуфтага. Рақамошон аста, кадомтон агар харидор бошад, метавонед, ки дигар маълумоти пурраша аз худашон гиред. Марҳамат. Мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Хоб, 12 мошини фурӯшии навбатӣ, дӯстон, ҳастай Opel Combo ҳастае, ки ада бародаре ки хоҳиш карда буданд, ки арзонош ҳамонем. Бардори азиз, намо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Хоб, Opel Combo соли бардошташ 1997 солае, ки сӯзишвориаш бензин, газ дорад, кор мекунад. Объём мотораш 1,6 литр, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, цвети родной сафеда, ходовой дорад, дӯстони азиз, яъне ки баллоношам миёна ҳаста. Дигар маълумоти пурра бо телефон, гуфтагиа. Мошина состояние шуба мегирӣ, фақат бор мекашӣ ёки кор мекунӣ. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, фурӯхта мешавад бо нархи 29 ҳазор сомонӣ, ки боз арзон мекунем, гуфтагиа. Срочно сум дар кора, муомила дар назди капот, гуфтагиа. Бардони азиз, марҳамат, рақамҳошон аста, кадомтон агар харидори аниқ бошед, бештар маълумоти пурраша аз худашон мегирен. Шумо агар мошинои фурӯшӣ дошта бошед, мошинои майда, ки боркаш ё ягон чиз дига, хона, замин, квартира, метавонед, ки дар номерои имо ватсап рӯй кунем, мо дар видеои оянда реклама мекунем. Ин буд 12 мошини фурӯши мо, дӯстони азиз. То видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо, хайр.